ана занҳои азиз, духтаракҳои хушрӯ, боз ҳам ҷои дӯст доштаи шумо омадам. Анам хе нижни билёи фасон пинюар пижамаҳои хушрӯ бо овардаган ҳамқа новинкошон бисёр ай. Баъд аз ин грандиознаи аксия то 1 сентябра эълон кардаган то охири ҳамин тобистона. Марҳамат ҳозир пиррама шумода бо ҷудогона навор карда нишон метим. Суроғашон ҳозир фаҳмонамтона бозори Корбон тарафи Тилобозор духтаро тарафи Тилобозор даҳм дарвоза ҳамин даҳм дарвоза ки ворид гаштем духтаро дасти чап ина чорум қатор ин шашм одам мешавад. Бисёриё меёбанд суроғара намеёбанд. Ин қаторда мисол чандтай дига бо нижниай бад намеёбанд нархора намефаҳманд қиматай меган аз ино инами чӣ нархе ки мо мегем дар навор аз пеш биёин оптавӣ кан ҳамин нарх метиҳанд шумода. Марҳамат фақат ки суроғара аниқ кофта биёин духтаро бозори Корвон тарафи Тилобозор даҳм дарвоза ки ворид гаштен дасти чап чорум қатор ми шашм одам ина нархошона дидестена ҳамаш ценникошон мондагиай диден пижамаҳои арзон куртаҳои хушрӯ хулас ҳамаи чӣ. Марҳамат духтарако биёен. Ана мин намуд комплектакам қа хушрӯай духтаро нигоҳ кунен маечка дораву баъд шортикча дора беҳтарин вариантай шута кӯдак да мепӯшонен. Мана марҳамат чанд гӯш ҳастай духтарона писарона ҳамаш ҳастай. Размеро бошад аз 1 сола то 7 солара размер меёбед. Нархшон медонен чанд сомай 20 сомон бовар мекунен 20 сомон. Марҳамат тамошобинони азиз мана писаронашам бинен чихо хушрӯчаяй ҳам духтарона ҳам писарона тамоми моделоша меёбен комплектак 20 сомон беҳтарин вариантако. Мана марҳамат ози яктишама шумода нишонтим да ира биненохе шортикчош кайсаям қафасончаян мана 20 сомон материалошон аҷоибот. Бозори Корвон даян ина писаронашам духтаронашам бозори Корвон тарафи Тилобозор даҳм дарвоза духтаро даҳм дарвоза ки ворид гаштен дасти чап мегарден ина чорум қатор шашм одамай барое ки бисёриё меоянд намеёбанд суроғара ина духтаро нархҳои ино ҳамин нархай иҷада бо каниша плакатон вайдам плакатонам хел навистагиай аксия гуфта мана духтаро ба осонӣ пайдошон мекунен 20 сомон. Духтаракҳои хушрӯ то 1 сентябра аксияи калон эълон кардагиан нигоҳ кунен анам хел двойкачаҳои фасон шортика канам хеле амкача ҳамаи ҳамин 40 сомон шудагиай бовар мекуненам ко хушрӯчаян. Марҳамат ино медонен модело пушташ турдоруш ҳаст бетуруш ҳаст кадом фасонуш дар корайтона. Марҳамат ина 40 сомон барои савдо мегирен барои хитон мегирен духтаро тамоми моделош ҳастай аз анаи намуд бошад медонен як қариб 10 расветка дора. Марҳамат биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор даҳм дарвоза ки ворид гаштен дасти чорум қатор биён дасти чап ина шашм одам мешава иҷада то инами 1 сентябра то 1 сентябра аксия рафтестай 40 сомонӣ шудагиай духтаро тез бори нав медроя иҷада мисол омадед ҳамин чиза наёфтен пагаш пурсеншона мумкин ки биёя барое ки тез қариб бор мебиёя иҷада дидена инами шашм одаман биёен меёвен ҳамаи намудои анами нижни билёву пинюара бо нархи дастрас аз анами нуқтаи савдо пижамаву пинюари размери калонам овардагиан. Марҳамат духтаро иноям аксия дафтидагиан ҳозир ма шумода нишон метим ҳам размерои майда ҳам размерои калон ҳастай. Анаи моделако размер катиян беҳад хушрӯча кадомиша мебинен ҳамҷа 85 сомонаи аксия то 1 сентябра сифатҳои беҳтарин. Марҳамат и фақат як свет омадагиай бо расветка доштай диден 5-6 намуди дигар расветкаш ҳастай нависен доставкатон мекунан ё ки биёен. Марҳамат бозори Корвон тарафи Тилобозор даҳм дарвоза ҳамин даҳм дарвоза ки дуромаден ростакиам чорум қатор биёен дасти чап мегарден инамҷа шашм одам мешава инами нуқтаи савдода аксия рафтестай нигоҳ кунен духтаро ина ё балшмеркан аз инам расветка ҳастай то 120 килоа одам даям размер мешава. Марҳамат хушрӯай сабукай материалакаш аҷоибакай 85 сомон. Ана ино бошад тройкаян ино размероша майдааян стандартан ана ино стандартай нигоҳ кунен иам 85 сомон тройкая брукшам ам хе пар дора дигар цветошам ҳаст. Ана и модел бошад четвёркая духтаро и моделшам маечни беҳтарин модел беҳад фасон нархаш 85 сомон расветка дора бо. Марҳамат духтаро ин нуқтаи савдоро аллакай ҳама медонад ҳастед ма аз ҷа навор мегирам чихо аксияҳои грандиозне доранд баъд ҳар рӯз қариб бор медроя омадед мисол ҳамин чиз мехостагитона наёфтен пагаш нависен аллакай бори ё мебиёя чихеле гуфтум ҳар
рӯз қариб бор доранд. нависен, доставкатон мекунанд. агар омада натунистен дариҷа боша духтарако акция шудагиай анами хел пинюарои фасони фасон нигоҳ кунен бо расветка дора аз ин моделако ҳамха хушрӯи иш дарозай диден духтаро медонен чанд сум 50 сомон манаи сиёҳ шабо биден чихел фасончаяй аз ҳар якташ бо чандтаи расветка дора 50 сомони нами 4таи аввалаш 50 сомонай и акция то 1 сентябра давом мекуна успед кунен биёен духтаро нигоҳ кунен инами 4та 50 сомонай 4 моделаки фасон ана ин кабутсар кардагии тараф 45 сомонай бовар мекунен духтарако нархои беҳтаринай марҳамат ина касседа моделакои хушрӯи необычни дар кор 45 сомон барои савдо мегирен барои хитон мегирен занҳои азиз марҳамат биёен бозори корвон тарафи тиллобозор даҳм дарвоза ҳамин даҳм дарвоза ки ворид гаштен дасти чап ина чорум қатор дасти чап шашум одаманд ина марҳамат биёен аз пеш бинен боварӣ дорум боз ҳам махултон мешава омада наметонен нависен шона доставкатон мекунанд 50 сомон 45 сомон марҳамат духтаро касе ки аксияи пинюара интизор буд марҳамат боз ҳам як аксияи грандиозни сар додагианд медонен то 1 сентябра акция давом мекуна бинен чихел пинюарчикои фасони хушрӯ ҳамаги 45 сомон шудагиай бовар мекунен аҷоиб моделакои фасонай 45 сомон ина ишаишда фасонай ишаишда фасонай касседа дар корай интихоб кунен дар равакак доставкатон мекунанд моделако беҳтаринанд бо аз бисёр намудуш расветка дора марҳамат бозори корвон тарафи тиллобозор даҳм дарвоза инами даҳм дарвоза ки дромаден чорум қатор ки омаден духтаро дасти чап мегарден шашум одам мешава тамоми намуди пинюароро иҷада меёбед бо нархи арзон бовар кунед 45 сомон ай нархи беҳтарин марҳамат успед кунен духтарако туникои арзон гуфта буден нигоҳ кунен саб букаки хонапӯшак беҳтарин вариант барои родом ҳам мешава ози чанд намуди дига ҳаста нишонтон метим нигоҳ кунен и 20 сомонай акция то 1 сентябра успед кунен и 20 сомонай ина ино 80 сомонай бинен чихел хушрӯчай и барои кармияши ҳам фасонакай двойкачаи фасонай ина и модел 80 сомон мана и 90 сомон и 90 сомаш ҳам бинен чихел хушрӯай материалаш аз наздик нишонтон метим боварӣ дорум ки маҳқултон мешава 90 сомон ана ин тройка боша 100 сомонай тройкачара фасониша диден духтаро 100 сомон марҳамат касседа дар корай ҳатман инами нуқтаи савдо биёен боварӣ дорум борошон маҳқултон мешава ҳам арзонай ҳам хушрӯай интихоб зиёдай бозори корвон тарафи тиллобозор даҳм дарвоза даян инами даҳм дарвоза ки дромаден ку духтаро ростаки биёен чорум қатор дасти чап шашум одам мешава инами тамоми борошон аксия эълон шудагиай тамоми борошон арзонай успед кунен ки тамом нашуда харидорӣ кунен марҳамат духтарако бисёр купальник мепурсанд марҳамат ҳозир ма шумода як нуқтаи савдоро тавсия метим купальникошон аз 80 сомон сар мешава бинен чихел хушрӯчаанд ҳозир нархошона якта ба якта мефаҳмонам то размерои калона доранд нигоҳ кунен духтаро инаи се купальники якм нархошон 80 сомонай мана марҳамат беҳад фасонча 80 сомон и ду купальники якм ана ино 160 сомон спортивниян шортикча доранд мана ино бошад мана сета 160 сомон инош 180 сомон мана марҳамат 180 сомон ана ин размерои балшмерка бошад духтаро 200 сомоная марҳамат беҳад хушрӯ ана ино 180 ё 200 250 170 ина 170 сомон ана ин закрити 250 сомон марҳамат купальникои фасон дар кортон боша ина ям 180 сомая 160 сомона иш диден чихел хушрӯай бои хеле вай доранд диден параё доранд катиш беҳад удобнии фасон биёен духтаро бозори корвон тарафи тиллобозор даҳм дарвоза ки ворид гаштен чорум қатор дасти чап шашум одам мешава ина биёен тамоми намуди купальникоро аз иҷа меёбен қиматаш 250 сомонай арзонаш аз 80 сомон сар мешава марҳамат хоҳен доставкатон мекунам
бовар мекунед духтаро ҳам каминако хушрӯванаи пеш ира бинен акция эълон кардагиян то 1 сентябра марҳамат 45 сомона 45 сомон бовар мекунед 45 сомон ина ира бинен чӣ хушрӯвай и дига цветошам аста хе губка дора аҷоиботай марҳамат беҳад фасонак нархо 45 сомонӣ аз ҳар як модел бо чандтаи расветка дора 45 сомон ина и моделакора бинен бо саб букагам хушрӯвай материалаш маъқултон мешава каседа дар кораи ҳатман ина биёен духтаро ё ки нависен доставкатон кунанд бозори Корвон тарафи Тиллобозор даҳм дарвоза ки ворид гаштен духтаро дасти чап мегарден на чорум қатор шашум одамай то 1 сентябра и акция давом дора ина 45 сомон тамошобино баъд 50 сомонашам ҳастай ина иҷара бинен иҷада бо 50 сомонашам ҳаст шумо бо аз наздик биёен бинен интихобшон зиёдай ё ки рақамашона менависам нависен ватсапшона расмоша мепартоян интихоб кунен доставкатон кунанд марҳамат ҳамин пижамаҳоро бисёриён мепурсанд духтаро ина марҳамат то 1 сентябра акция шудагиай беҳад хушрӯчам брукошон кати медонен 70 сомон бовар мекунен 70 сомон оз дигар моделошам аста нишонтон метим то охири набора тамошо кунед сатсимашам ҳаст хулоса 70 сомон ина глоша бинен ҳама хе глош узорош бисёрай беҳтарин моделан ҳамаги 70 сомон каседа дар корай муроҷиат кунен дар ва как доставкатон мекунанд ё ки биёен қисми болора бинен да глоша диден чӣ хушрӯчанд ҳамаи ҳамино 70 сомонай ана и тарафа и қисма бинен и дига фирмая инош 100 сомоная иношам ҳами узорора дора марҳамат 100 сомон 70 сомон бозори Корвона иҷа марҳамат биёен духтарако тарафи Тиллобозор даҳм дарвоза ҳамин даҳм дарвоза ки ворид гаштен дасти чап мегарден ина чорум қатор шашум одам мешава и акция то 1 сентябра успед кунен қимат нашида омада харидорӣ кунен духтаро рақамашон ҳаст оптавикан тез бори нав медоранд марҳамат беҳтарин новинкора доранд биёен харидорӣ кунен